Салом алейкум бародаро бисёри шумо самиван мепурсидед. Самиван 100% оригинал 60 мода 8-12 килограмма курс лечения штепачка истифода мебаред. Фарбӣ мекунам. Марҳамат бародаро кадмида дар корша занг занед ба ҳама шаҳрҳоро доставка мекунем. ассалому алейкум дӯстони худо ва ассалому алейкум касоне ки ин лаҳза моро тамошо мекунед. қурби асъори миллӣ барои бонкҳои Тоҷикистон барои шумо тақдим мекунем ки лутфан ҳаму як дона лайки бепула бигзорен. 100 евро дар Русия 10336 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Москов 9811 рубл. мутасифона рубл доллар кам буд ҷумидестиян. 100 евро дар Душанбе шаҳр 1156 сомонӣ ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ивонҷун 1097 сомонӣ. дӯстони азиз, як дона 5000 рубла агар медоштум равон мекардам ё не намедонам 560 сомонӣ ва ҳамчунон бонки Имон Интернешнл 112 сомонӣ. лайк обуна шуданро фаромӯш намекунем. Душанбе Сити 1000 рубли 111 сомону 50 дирҳам. духтаракои нозанин ва бачакои безебу хушрӯ ҳаму як дона лайка бизанену ба ёру дӯстон падилитса кунен. Тавҳидбонк 111 сомону 50 дирҳам. аблава сар шудай мардум бисёруш боша дунгидав кардаистай билет гирифтаистай. бонки Эсхата 111 сомонӣ. бонки навбатии мо ва дигар бонкҳои имрӯза 111 сомон.